дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. раиси вилояти суғд ба аёдати собиқадорони меҳнат рафт. дар хуҷанд коронавирус нест, вале реҷаи ниқобпӯшӣ шадид шуд. камонварони тоҷик ба самарқанд мераванд. русия интиқоли пул ба тоҷикистонро сода мекунад. дар русия 60 000 кӯдак гирифтори коронавирусанд. фаввораи оташин вулқон дар ҷазираҳои Канар бедор шуд. раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода дар шаҳри Панҷакент аз аҳволи ду собиқадори меҳнат бохабар шуд ва ба онҳо кӯмаки моддӣ расонид. раиси вилояти суғд собиқадорони меҳнат Илёс Абунасров ва Моҳира Облоқулованро аёдат кард. хабар медиҳад хадамоти матбуотии раиси вилояти суғд. бино ба гузориши манбаъ, раиси вилоят зимни суҳбат бо собиқадорон аз хизматҳои онҳо дар рушди соҳаҳо ёдовар шуда ба онҳо кӯмакҳои моддӣ расонид. Илёс Абунасров соли 1939 дар ҷамоати деҳоти лоиқ Шерали дар оилаи коргар таваллуд шудааст. ӯ институти омӯзгории шаҳри Душанберо бо ихтисоси физика математика хатм намуда, солҳои тӯлонӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 фаъолият намудааст. дар ҷумҳурию вилоят шаҳри Панҷакент ҳамчун омӯзгори намунавӣ шинохта шуда бо чандин ифтихорномаву сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти шаҳр ва мукофотҳо қадрдонӣ гардидааст. Моҳира Облоқулова бошад, соли 1940 таваллуд шудааст. ӯ собиқ директори корхонаи пиллаи тоҷик дар шаҳри Панҷакент мебошад. солҳои зиёд дар соҳаи хизмати давлатӣ фаъолият намуда, бо чандин ифтихорномаву сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳри Панҷакент қадрдонӣ шудааст. маркази назорати санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд аз сокинон ва меҳмонон даъват намудааст, ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳатман ниқоб пӯшанд. манобеи Суғд Ньюс хабар медиҳад, ки ҳамарӯза намояндагони ин марказ миёни сокинон суҳбат ва корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида ба зарурати пӯшидани ниқоб таъкид мекунанд. бо вуҷуди он, ки вазъи эпидемиологии шаҳри Хуҷанд таҳти назорати қатъии мутахассисони маркази назорати санитарию эпидемиологӣ қарор дорад, то ҳол риояи талабот ва тавсияҳо оид ба пешгирии паҳншавии коронавирус аз ҷониби сокинон мушоҳида мешавад, навиштааст манбаъ бо истинод ба сухангӯи раиси шаҳри Хуҷанд Маъмур Юсупов. сухангӯи раиси шаҳри Хуҷанд аз он изҳори нигаронӣ намудааст, ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва маконҳои серодам аз ҷумла дохили нақлиёти мусофирбар, ронандаҳо ва худи мусофирон реҷаи ниқобпӯширо риоя намекунанд. ӯ мегӯяд, беаҳамиятии сокинон метавонад муҷиби сироятҳои нав гардад. дар шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон мусобиқаи байналмилалӣ оид ба камонварӣ миёни занон баргузор мегардад. ин нахустин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба камонварӣ мебошад, ки аз 27 то 29 октябри соли ҷорӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон доир мегардад. мусобиқа таҳти унвони ҷоми Томирис миёни варзишгарони 6 давлат сурат мегирад. Тоҷикистонро дар мусобиқа дастпарварони Мариям Кантаева намояндагӣ мекунад. дар баробари Фирӯза Зубайдова, Заронаи Фирӯз ва Мавзуна Азимова, инчунин варзишгарон аз Украина, Русия, Гурҷистон, Қирғизистон, Қазоқистон иштирок мекунанд. Кумитаи Миллии Олимпия мегӯяд, дар мусобиқаи ҷоми Томирис дасти кам 50 варзишгар байни ҳам қувва меозмоянд. бонкҳои Русия ба сода кардани интиқоли пул ба Тоҷикистон ва дигар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил шурӯъ карданд. дар ин бора Известия менависад. ҳамин тариқ бисёре аз танзимгарон функсияи интиқоли маблағро ба хориҷа тавассути рақами телефон оғоз карданд. дар ҳоли ҳозир айни замон ин хосият барои муштариёни Сбера ва Тинкофф дастрас аст. дар соли 2022 Юнистрим, мкб.rf низ мехоҳанд онро амалӣ кунанд, қайд мекунад рӯзнома. Тинкофф гуфтааст, ки тавассути рақами телефон танҳо бо пули русӣ маблағ ба кишвари дигар интиқол додан мумкин аст. барои як амалиёт бонк фиристодани на бештар аз 150 000 рублро иҷозат медиҳад. дар як моҳ зиёда аз 1,5 миллионро интиқол додан мумкин нест. дафтари матбуоти бонк афзудааст, ки бо ин роҳ танҳо ба Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон интиқоли маблағ имконпазир аст. дар навбати худ Сбербанк тавассути рақами телефон ба кишварҳои зикршуда, инчунин ба Озарбойҷон, Арманистон, Беларус, Молдова ва Қазоқистон пул фиристода метавонанд.
бонки марказии федератсияи русия мехоҳад механизми шабеҳро дар асоси низоми пардохти фаврӣ эҷод кунад. ксения артёмова, директори амалиётии платформаи Fast River, қайд кард ки муҳоҷирони корӣ корбарони асосии ин функсия хоҳанд шуд. ба навишти известия, танҳо дар моҳи августи соли равон ҳаҷми интиқол аз русия ба хориҷа ба $893 миллион баробар шудааст. дар федератсияи русия тақрибан 60,000 кӯдак ба вируси COVID-19 мубтало ҳастанд, изҳор дошт вазири тандурустии русия Михаил Мурашка. ба гуфтаи вазир, дар нисфи кӯдакон ин беморӣ бо нишонаҳои шадид ҷараён дорад. дар кишвар қариб 60,000 кӯдаки гирифтори коронавирусро кормандони тиб табобат мекунанд, гуфт ӯ дар ҷаласаи президиуми шӯрои ҳамоҳангсозии назди ҳукумат оид ба мубориза бо панҷшавии коронавирус. қаблан сардори раёсат қайд карда буд ки мизони гирифторӣ ба вируси дар кӯдакон нисбат ба соли гузашта якчанд маротиба афзоиш ёфтааст. тибқи иттилои вазорати тандурустии ин кишвар, дар миёни ҳамаи гирифторони ин беморӣ 12-13% кӯдакони аз 6 то 17 сола ташкил медиҳанд. дар маҷмӯъ 1,335 миллион нафар беморони гирифтори COVID-19 таҳти назорати табибон қарор доранд. Мурашка афзуд ки ин назар ба авҷи мавсими гузашта бештар аст. дар ҷазираҳои Канар вулқони Камбри Виеха бо нерӯи нав бедор шуд. фаввораҳои оташин ба фазо меандозад. қисман фурӯ рехтани вулқон ба он оварда расонд ки фаввораҳои азими гудоза, газ ва хокистар ба фазо андохта шуд. пас аз он фаъолияти хеле пурқуввати таркиш ба амал омад. танҳо дар як рӯзи охир 274 заминларза ба амал омад. ҷараёни гудоза беш аз 742 гектар замин ва беш аз 2000 биноро хароб кардааст. гудоза беш аз 2100 бино бештар хонаҳо ва хоҷагиҳоро вайрон ва хароб кардааст. зиёда аз 7500 нафар сокинон ба ҷои амн интиқол дода шуданд. мақомот ҳушдор медиҳад ки то ҳол нишонае аз поёни фаввора задан мушоҳида намешавад. сомиёни азиз, бо умеди тансиятиву хонаводаи ҳар яке шумо худоҳафизӣ мекунем. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.